Қурбоналӣ, канали Ройгон Авиа. Метавонем ба подписаться кунем, лайк бизанем, любой хизмат чид муроҷиат кунем, иншоалло ай даст мо меомадагира мекунем. Навай паспорт тоҷикита қатид буги, на всякий случай. Гирифтагӣ нестем. Ай хона бугу, дар ватсапа партоям. Метвискатай, паспортай, праватай, любой чиз десит кунам. Барои граница Россия подавать чӣ мекунӣ? Мега ягон чи бада нишон те. Паспорт кӯҳнаги тоҷикӣ боша, ин таш мегӯ, печать мезанам, мерай. Аммо имконият боша, связь кор мекуна, бугу ватсапда партоян, акаҷон. Ягон мушкил нест. Самолёт гардондан, ту таваккал ба Худо, замоне. Мешава. Ин як реста 10 та ранги тай, ай 10 та чорташ мегарда, шашташ мерава. Дуташ мерава, ҳашташ мегарда. Таваккал ба Худо. Мо ай гон чи аз исмона меям. Рейсе буд, депорт чам гузашт, бирав. Депорт буд ки гузашт, ҳами я ҳами гузашт, ҳами я автобус одамаку гузашт дар кафе се хизмат ки ман депорт будам, ман худо гузарам. Мақсад дора ба назар бигирӣ. Телефона чӣ? Телефона тафтиш мекунад, моменте мешавад, муресеш сменеш мешавад, мебина, сменеш мешавад, намебина. Аки маштако мерава, уқа проблема нест. Неками виза маҳкам, депорт мепорт мегардонад, мақсад мо ягон чи нестем. Худо хоста боша, соқ саломат бирин. Визиткатон додан, любой мушкилӣ, аюс омадан, бор мор омадан, алоқа кунен. Ман аму чи ман ҷавоб саволша ман метавонам, ман меёрам. Аввалаш ки кор 100% пул кунем, ба самолёт бебараҳ наем. Паспортотона ҳозир билет менависем, и автобус рейс, акаҷон. Билет списка мекунам, меёрам, паспортотона метавонем. Паспортҳои шумо дамо дар кор нестанд. Паспортҳои шуморо ака айда як рюкзак мон, шумо як рюкзак, любой человек теса мо ҳеҷ кор намекунам. Ройгон Авиа биза, канали ин бародари ман, Ройгон Авиа, ютуб Ройгон Авиа, тамом. Пачасаш ки алоқаш ки ин Ройгон Авиа дар ютуб биза, канал ҳамин мебурояд. Ягон мушкиле нест. Ҳамада Худованд нигаҳбон, рӯи сафед.